ҳамдиёрони азиз, дӯстони гиромӣ, ман Хоҷазода Фарзона номзад ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии рақами 10 шаҳри Ваҳдат мебошам. барномаи номзадии ман аз барномаи пешазинтихоботии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон маншаъ гирифта фарогири муҳимтарин масъалаҳои замони муосир аст. сараввал дар барномаи худ ниёзи мардумро ба эътибор гирифтаам ва дар сурати интихоб гардиданам баҳри амалӣ намудани онҳо ҷаҳду талош менамоям. тавре ки шумо интихобкунандагони азиз медонед, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар сиёсати давлатии Тоҷикистон мақоми хос дошта барои дастгирии соҳаҳои мухталиф ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум дар заминаи татбиқи барномаҳои давлатӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маблағгузорӣ аз ҳисоби бюҷети давлатӣ ҳамасола зиёд карда мешавад. танҳо дар соли 2024 ҳаҷми умумии хароҷоти соҳаҳои иҷтимоӣ ба 19 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки 43% хароҷоти бюҷети давлатиро ташкил медиҳад. баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, ғамхорӣ дар ҳаққи гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, ятимону маъюбон, шахсони бесаробон мондаву эҳтиёҷманд, нафақахӯрон ва расонидани кӯмаки тиббӣ ба онҳо давра ба давра, баландбардоштани нафақа, такмили низоми қонунгузорӣ дар самти дастгирии табақаҳои ниёзманди аҳолӣ вазифаҳои муҳими барномавии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар самти ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ буда, дар ин самт тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ ва татбиқи минбаъдаи он ба роҳ монда мешавад. банда низ дар асоси барномаи хеш ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои занону духтарони хонанишин ва ҷалби онҳо ба касбомӯзию ғамхорӣ ба гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, ятимону маъюбон, шахсони бесаробону эҳтиёҷманд, нафақахӯрону собиқадорони меҳнат, тақвияти эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва рушди сайёҳӣ дар шаҳри Ваҳдат, андешидани чораҳои зарурӣ оид ба баландбардоштани нақши зан дар ҷомеа, кафолати иҷтимоии модарони танҳо, занону духтарон аз оилаҳои камбизоат, иштироки фаъол дар таҳия ва татбиқи барномаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Ваҳдат талошҳои рӯзафзун хоҳам кард. дар барномаи банда масъалаҳои ташаккули низоми нави рушди ҳаёти фарҳангии ҷомеа мавқеи махсусро ташкил менамояд. ин бесабаб нест, зеро роҳбарияти олии мамлакат ба рушди соҳаи фарҳанг ҳамчун таҷассумгари симои маънавии халқ, муттаҳидсозандаи нерӯҳои зеҳнӣ, бунёдгари таърихи гузаштаву муосир, оину анъана ва дигар муқаддасоти миллӣ пайваста таваҷҷӯҳи хос зоҳир менамояд. маҳз бо саю талоши пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони соҳибистиқлолии кишварамон расму оинҳои миллӣ ва арзишҳои фарҳангие ки дар давоми асрҳо ягонагии маънавии мардумро ҳифз мекарданд, аз қабили Наврӯз, Меҳргон, Сада, Шашмақом, Фалак, Атласу Адрас ва монанди инҳо эҳьё гардида, ҳамасола чорабиниҳои васеи оммавӣ бахшида ба ин маъракаҳо доир мегарданд. чунин меҳисобам, ки фаъолияти ҳар як вакил дар партави самтҳои афзалиятноки рушди давлатдории миллӣ, ин мусоида дар таҳлили истиқлолу озодии ватан, омили асосии расидан ба ин ҳадаф тақвияти эҳсоси ватандӯстӣ ва худшиносии миллӣ мебошад. таърих собит намудааст, ки ҳар миллате ори аз худшиносӣ аст, дар ягон давр ба истиқлолият шарафёб намегардад. мояи ифтихори ҳар яки мост, ки аҷдоди бузурги мо дар тӯли таърих гарчанде бар асари истеъмори қувваҳои аҷнабӣ марзу буми худро аз даст додаанд, вале арзишҳои бузурги таърихию фарҳангӣ ва забони модарии худро пост доштаанд ва онро ба қимати ҷони худ ҳифз намуданд. ҳамин аст, ки дар ҷаҳони имрӯза моро ҳамчун миллат мешиносанд ва эътирофу эҳтиром менамоянд. ҳамаҷониба густариш бахшидани худшиносиву худогоҳии миллӣ, ҳисси ватандӯстиву баландбардоштани маърифати сиёсиву ҳуқуқии аҳолии кишвар, бахусус наврасону ҷавонон аз ҷумлаи ҳадафҳо ва самтҳои асосии марҳалаи имрӯзаи рушди давлатдории ояндаи миллӣ маҳсуб мешавад.
зеро солҳои охир ҳамаи мо шоҳиди ҳодисаҳое шудаему мешавем, ки баъзе доираҳои байналмилалӣ тавассути расонаҳои иттилоотӣ ва истифодаи моҳирона аз ноогоҳиву бехабарии мардум, махсусан гурӯҳҳои алоҳидаи ҷавонон, равандҳои сиёсиву иҷтимоии як қатор кишварҳоро ба чӣ роҳи харобиовар расонидаанд. пирӯҷавон бояд моҳияти равандҳои сиёсии дохиливу хориҷӣ, мақсади нерӯҳои ғаразноки берунӣ ва ҳадафи нақшаву барномаҳои давлатии худро мустақилона ва ба таври дуруст дарку қабул карда тавонанд. талошҳои фарҳангсолорӣ заминаи онро фароҳам сохт, то миллати тоҷик ҳамчун воҳиди ягона эҳьё гашта ба худшиносии миллӣ ва истиқлолияти фикрӣ бирасад. таи ин давра дар самти эҳьёи фарҳангу арзишҳои муқаддас, тақвияти худшиносӣ ва ташаккули рӯҳияи ягонаи миллӣ қадамҳои устувор гузоштем. дар ин давра ба мо муяссар гашт, ки забони тоҷикиро ҳамчун яке аз рукнҳои асосии миллат пурра эҳьё намуда, корбурди комилию идорию сиёсӣ ва илмию ҷамъиятии онро таъмин намоем. ба хотири тақвияти худшиносии миллию ташаккули эътимоди қавии мардум ба фарҳанг ва арзишҳои бузург зарур омад, ки бо барномарезиҳои ҳадафманд хотири таърихии миллатамонро эҳьё ва барқарор намоем. барои амалӣ гардидани ин ҳадаф як силсила чорабинӣ оид ба абармардони таъриху фарҳанги миллат эҳьё шуда, ҷашнҳои бошукӯҳи бузургдошти онҳо дар сатҳи миллӣ ва байналмилалӣ баргузор гардиданд. бузургдошти исмоили сомонӣ, абу абдуллоҳи рӯдакӣ, имоми аъзам абу ҳанифа, имом бухорӣ, ҳаким фирдавсӣ, мавлоно ҷалолуддини балхӣ, мирсаид алии ҳамадонӣ аз ҷумлаи онҳоянд. дар даврони навини таърихи миллати тоҷик мо заҳмати густариш додани худшиносии миллиро аз масъалаҳои бунёдии давлатдорӣ ташхис дода, роҳу равиши даст ёфтан ба ин ҳадафи бузургро муайян намудем. маҳз ба ҳамин хотир, яъне ҷиҳати баландбардоштани ҳисси миллӣ ва худогоҳиву худшиносии мардум, инчунин барои тарбияи наслҳои имрӯза истифода кардани мероси бузурги ахлоқиву маънавӣ ва арзишҳои ҷовидонаи фарҳангии ниёгон, таи ин солҳо даҳҳо ҷашну чорабиниҳои муҳимро баргузор намудем. бузургдошти тамаддуни ориёӣ ва ҷашни 1100-солагии давлати сомониён дар ҳаёти сиёсиву фарҳангии мардуми тоҷикистон аз воқеаҳои бузурги таърихӣ гардид. таҷлили ин ҷашни бузурги миллӣ, ки дар саросари мамлакат тавассути тамоми васоити ахбори омма омӯзиш ва баррасии таърихи пурмуҳтавои давлати сомониён асли тиллоии фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик пазируфт, дар густариши худшиносии миллӣ ва ифтихори таърихӣ нақши созанда эҷод намуд. вобаста ба ин қариб дар тамоми вилоят ва шаҳру ноҳияҳо қомат афрохтани муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ дар шинохти ҳуввияти миллӣ аҳамияти бузург гардида, ба зеҳну тафаккури мардум расонидани он аз ҷониби зиёёни эҷодкор дастгирии ҳамаҷониба пайдо кард. дар ин раванд мо мероси мусиқӣ, шашмақом, фалак, ҷашнҳои наврӯз, меҳргон, тиргон ва садаро дубора эҳьё кардем. бо саю талош ва заҳмату кӯшиши беш аз 6-солаи мо ва дастгирии дигар кишварҳои ҳавзаи тамаддуни наврӯз, ин оини воқеан мардумии мо, ки таърихи беш аз 6000 сола дорад, ҷаҳонӣ гардид ва мо имрӯз ифтихор мекунем, ки ҷашни бостонии мардуми мо наврӯз мақоми байналмилалиро соҳиб гардидааст. дар натиҷа шашмақом, саразм, боғи миллии тоҷикистон, наврӯз ва чакан ба феҳристи мероси ҷаҳонӣ ва феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО ворид карда шуд. бунёд ва ба фаъолият оғоз кардани бинои нави китобхонаи миллӣ барои 10 миллион нусха китоб, осорхонаи миллӣ, кохи наврӯз, наврӯзгоҳ, театри шаҳри хоруғ ва 40 қасри фарҳанг дар маркази шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз дастовардҳои арзишманди фарҳангии мо дар даврони истиқлоли давлатӣ ба ҳисоб меравад. тоҷикон тӯли асрҳо барои истиқлолият ва ҳуввияти худ
бо аҷнабиён муборизаҳои дурударози мазҳабию фарҳангӣ бурдаанд. Дар омӯзиши таърих, дар зеҳну тафаккур ва ақлу виҷдон қиёс намудани ҷаҳду талоши аҷдод ва вазифаи худ шарти лозимӣ пай бурдан ба моҳияту мундариҷаи истиқлолу озодӣ аст. аҷдоди ватанпарвари тоҷик ба сарсахтӣ ва ҷонфишониҳо баҳри бақову пойдории миллат мубориза бурданд, то ки наслҳои имрӯз дар озодию бархурдорӣ аз арзишҳои асили миллӣ зиндагӣ кунанд. Забони ҳар миллат ёдгории азизест, ки решаи он аз сарчашмаи чандин наслҳои эҷодии ӯ об хӯрда, мояи ифтихору худшиносии наслҳои баъдина мегардад. умри дарози забони тоҷикӣ нишонаи барҷастаи пойдории миллати тоҷик ва бартарии тамаддуни ӯ бар фарҳанги бегонагон, ғосибони давлати тоҷикон аст. ин забони шевову равону шоирона ва латифу хушоҳанг дар марҳалаҳои гуногун муборизаҳо баҳри дифои фарҳангу тамаддуни хеш мисли шамшер қавӣ ва душманшикан будааст. вазифаи асосии мактабу маориф имрӯз ба насли наврас ва омӯзонидани забони тоҷикӣ ва ҳифзу гиромидошти он мебошад. омӯхтан ва ба малакаи гуфтори ҳамешагӣ табдил додани забони адабии тоҷикӣ на фақат аҳамияти фарҳангӣ, балки аҳамияти сиёсӣ низ дорад. сарчашмаи боэътимоди дигар ва меъёри густариши худшиносии миллӣ рушду такомули илму маориф аст. пешбурди илму маориф бо худшиносӣ робитаи мутақобила дорад. аз як тараф ба сатҳи баланд бардоштани сифати таълиму тарбия дар бобати густариши худшиносӣ омили боэътимод аст. аз тарафи дигар шахси бархурдор аз ҳисси баланди худшиносии миллӣ дар омӯзиш ва фарогирии илму донише, ки дар шароити муайяни таърихӣ барои халқу ватан муҳим аст, аз худ масъулиятшиносӣ зоҳир менамояд. дар барнома таъкид шудааст, ки мероси фарҳангии миллати кӯҳанбунёдамон мактаби бузурги худшиносӣ мебошад. аз ин рӯ ҳар як фарди ин сарзамини меросӣ бояд ба он арҷ гузорад, саҳифаҳои дурахшони фарҳангсолории ӯро омӯзад ва онро ҳамчун асоси ғояи ватандӯстиву садоқат ба ватан ташвиқ намояд, бахусус дар шароити ҷаҳонишавӣ ва рушди технологияҳои иттилоотӣ, ки воридшавии унсурҳои бегонаро ба фарҳанги миллӣ осон гардонидааст. роҳ овардан ба таърих ва огоҳ будан аз аслу насаби хеш барои ҳар як фарди миллат, хусусан насли наврасу ҷавонон зарур ва ҳатмӣ мебошад. набояд фаромӯш кард, ки фарҳанг ва тамоюли ҷаҳонишавии он аз ҷумлаи мушкилоти глобалии ҷаҳони имрӯза мебошад, ки тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун узви ҷомеаи ҷаҳонӣ аз раванди босуръати ҷаҳонишавӣ, бахусус падидаҳои мусбат ва зуҳуроти манфии он дар канор будан наметавонад. аз ин лиҳоз шароити кунунии ҷаҳони муосир тақозо менамояд, ки низоми нави рушди соҳаи фарҳанг ташаккул дода шавад. дар зеҳни насли наврас ва ҷавонон тақвият бахшидани ифтихори миллӣ, таҳкими худогоҳиву худшиносӣ, ватандӯстиву меҳанпарастӣ, ба раванди бунёдкориву созандагӣ, ҳидоят ва раҳнамун сохтани аҳли ҷомеа дар солҳои минбаъда низ дар меҳвари фаъолияти ҳаррӯзамон қарор хоҳад гирифт. мо бояд аз тамаддуни миллиамон огоҳ бошем, ба аҷдоди бузурги худ арҷ гузорем ва бо фарҳанги тамаддунсози ориёӣ ифтихор кунем. дар заминаи барномаи пеш аз интихоботии банда ҷиҳати таъмини фаъолияти пурсамари муассисаҳои фарҳангӣ ба таҷдиди инфрасохтор, таҳкими пояҳои моддиву техникӣ ва тарбияи кадрҳои соҳа, мусоидат ба раванди ташаккули эҷодиёти халқ, истифодаи самарабахши нерӯи фарҳангӣ ва маънавии миллат таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда хоҳад шуд. барои расидан ба ин ҳадафҳо пеш аз ҳама ба масъалаҳои такмили низоми таҳсилот дар муассисаҳои таълимии соҳавӣ, такмили касбияти аҳли фарҳанг ва санъати касбӣ дар дохил ва хориҷи кишвар, ҷалби таваҷҷӯҳи аҳли ҷомеа ба ҳифз ва густариши мероси моддӣ ва ғайримоддии халқи тоҷик, рушди сайёҳии фарҳангӣ, баландбардоштани мақоми фарҳанг дар ҷомеа ва ифтихор аз соҳибистиқлолӣ аҳамияти аввалиндараҷа
дода мешавад. васоити ахбори оммаи кишвар ки яке аз рукунҳои устувори ҷомеаи демократӣ маҳсуб мешавад дар инъикоси масоили мубрами ҷаҳони муосир, инчунин инъикоси воқеаҳои ҳаёти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат, бунёди тоҷикистони навин, баландбардоштани имиҷи миллӣ дар арсаи байналмилалӣ, роҳандозии ислоҳот дар ҷомеа, ҳифз ва рушди фазои иттилоотӣ, фароҳам овардани амнияти иттилоотӣ, ташаккули ҷомеаи шаҳрвандӣ, таъмини дастрасии шаҳрвандон метавонад нақши бориз гузорад. дар барномаи пешазинтихоботӣ банда зарурати такмилу таҳияи санадҳои ҳуқуқӣ баҳри таъмини шаҳрвандон ҷиҳати дастрасӣ ба иттилооти воқеӣ ва гуногунҷабҳа масъалаҳои меҳварӣ маҳсуб мешавад. барои фаъолияти пурсамари воситаҳои ахбори омма иҷрои корҳои зерин аз ҷумла таъмин кардани шаҳрвандон ҷиҳати дастрасӣ ба иттилооти воқеӣ ва гуногунҷанба ба василаи воситаҳои ахбори омма ва ширкати фаъолонаи он дар инъикоси самтҳои гуногуни идоракунии давлат ва ҳаёти ҷамъиятӣ бо дар назардошти шиддат ёфтани ҷанги иттилоотӣ дар замони муосир ба ҳайси аслиҳаи пуриқтидор истифода шудани иттилоот аз ҷониби кишварҳои абарқудрат ки метавонанд ҳама гуна сарҳадотро убур кунанд, таҷҳизонидани ниҳодҳои марбута бо технологияҳои муосири иттилоотӣ, роҳандозӣ ва паҳну интишор додани иттилоот тавассути технологияҳои нави иттилоотиву иртиботӣ, коммуникатсионӣ, зиёд намудани маблағгузории давлатӣ дар самти ҳифзи фазои иттилоотии кишвар, хусусан шабакаи ҷаҳонии интернет, ворид кардани таҷҳизоти замонавӣ барои беҳтар кардани сатҳу сифати кор дар марказҳои иттилоотӣ, идораи нашрияҳо аз ҷумла матбуот, радио ва телевизион, омода намудани мутахассисони ҳирфаии соҳа ки дар сатҳи байналмилалӣ фаъолияти муассир дошта бошанд зарур ҳисобида мешавад. интихобкунандагони гиромӣ, мо ба интихоби ҳар яки шумо арҷ мегузорем ва овози ҳар яки шумо барои мо муҳим ва ҳалкунанда аст. дар сурати интихоб гардиданам аз ҷониби шумо барои амалӣ гардидани ҳама масъалаҳои муҳиму ҳалталаби ҳудудии ҳавзаи интихоботиам талошҳои ҳаррӯза хоҳам кард.